بزرگ سعید نوردین شمسیدینوف یک ادوکات و سود اجراچی سابق از ولادی خطلان که در پایان سال 2020 به 8 سال و 6 ماه زندان محکوم شده بود پرونده نو شدند رادیو آزادی خبر داد که شمسیدینوف را این دفعه به همکاری با گروه 24 یک حرکت اپوزیسیونی فعلا در توجکستان ممنوع عیب دور میکنند پرونده او را و رایست کمیته دولتی امنیت ملی ولادی خطلان ақи мекунад вале мақомот дар борааш шарҳи зиёд намедиҳанд танҳо як муфаттиш аз додситонии вилояти хатлон гуфтааст парванда шонздаҳуми апрел шурӯъ карда шуд ва тафтишаш шояд то миёнаҳои июн давом кунад ӯ гуфт саиднуриддин шамсиддиновро барои анҷоми корҳои тафтишотӣ бояд акнун ба боздоштгоҳи бохтар биёранд шамсиддинов ки бар асоси аф банди кодекси ҷиноятӣ аз ҷумла барои хариду фурӯши замин و قلابی محکوم به زندان شد در دوشنبه در مابش سابق کارمندان مقامات قدرتی واقع در نزد ریاست بازرسی دولتی افتمبیلی حکم خود را ادا می کند قمردین شمسدینوف برادر سعید نوردین شمسدینوف روز هفتم یون براد ازودی گفت مقامات تفتیشاتی از او در امکاری برادرش با گروه 24 پرسیدند مفتش مواد را از یوتوب ва шабакаҳои дигари иҷтимоӣ дар назди ман гузошт ва гуфт саид нуриддин моҳи январи имсол дар бораи парванда ва норозигияш аз ҷароёни тафтишот ба гурӯҳи бисту чор ва паёмнет муроҷиат кардааст дар ҷавоб гуфтам ки дар бораи тафтишот ва ҳукми додгоҳ танҳо радиои озодӣ навишта буд ба ҳарфҳоям бовар накарду гуфт ҳоло ҳамаи маводоро меомӯзад ва дубора даъват мекунад нақл кард ӯ файзолӣ вакили мудофеаи саиднуриддин шамсиддинов мегӯяд зерҳимояаш тавассути телефони маъбас ба ӯ тамос гирифта гуфтааст ҳеҷ гоҳ ба гурӯҳи бисту чор муроҷиат накардааст вай афзуд зерҳимояаш танҳо бо имзои саиди садр дар бораи беадолатӣ дар додгоҳи минтақа ба сомонаи президенти тоҷикистон аризаву мақола менавишт саид нуриддин шамсиддинов рӯзи бистпанҷ декабри соли гузашта дар сухани охирини худ гуфта буд иттиҳомоти ба зиддаш эълоншуда аз ҷумла хариду фурӯши замин қалобӣ ва пан кардани маълумоти ғалатро намепазирад ӯ қаблан шикоят карда буд ки пас аз муроҷиат ба сомонаи президенти тоҷикистон масъулони додситонии ноҳияи вахш ӯро чап гирифтанд ва ба фурӯши ғайриқонунии замин муттаҳам медонанд ӯ мегуфт чунин корро накардааст